Ким ту? Ман Маҳмуд Раҳмонов, 72 104 74 195 22, муҳлати ҷазо 17 сол. Ту аз кадом муассиса? Ман аз муассисаи як. Барои чӣ инҷа ба овардиам Ман ту? худам намедонам, худам намедонам. Маҳбус Миров Мирзоалӣ Муҷибович, ӯ дар 104 22 муҳлат ҷазо 23 сол. Аз кадом муассиса ту? Ай муассисаи ду. То яъне шашуми зони. Куҷо ба овардан ту? Ман аз шаҳри Хуҷанд. Барои чӣ отрицалами ту? Не, ман дар се сол ягон нарушение надорам. Ай даҳани дари аяни мошин фуромадем, ай варану издеваться сар шид. Куни кардан ба пластински дасту пушти пар. Охи куни рич да як издеваться. Як издеваться буши бухи аҷимани ки вақти аҷимани кардан бо дастачои ку резини, яъне дубинка, 20 кас як каса мезада. Мо як каса задем, 25 сол мо додам. И чӣ хеле ино задан, 40 нафар одама вырубить кардан, ҳамаш беҳушай. Тамоми ҳамамон сиё кабуд, яъне ки мо бесоибем, фарзанди сарзамин нестем, хотирои миллатем, яъне ки мо дар кор нестем дар ҷамъияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки мо одам моро куштан дар кор. Агар обращение ҳамиё издевательствои ҳамиё. Шуд. Кани тия задагӣ ми? Танат ба шурам дорӣ ми? Нишон дода метавонӣ ми? Метавонам, чӣ наметавонам? Ман ай қазадиам бо ман нишон ҳастем. Ман ай дастам сар мекунам. Ман дастам синякай, ман пуштон. Дӯстонаҷо. Паёи чӣ ми? Паёи дубинка. Дасткалтакҳои чӯбӣ медонӣ? Ким ту? Ман худам муаррифӣ намекунам. Барои чӣ? Барои ки ин золимо агар чӣ маро ситоб калона буд, дасти ғам додан шумо мумкин не, барои худам муаррифӣ намекунам, лекин танама ишора мекунам, чӣ хеле зулм кардан, чӣ хеле задагиам ҳастан. Шумо аз кадом муассиса овардан? Муассисаи дуюм. Муассисаи дуюм? Боз шумо медонед кадом муассиса ба? Ои седа. Хуҷанд ба? Хуҷанд ба. Инҷа ба овардан шумо кати муомилашон чӣ хел буд инҷа ба шаҳри Хуҷанд муассисаи се дроб се ба? Инҷа овардан, конкрет ҳамун занак зад, ҳамун маибон кардан, ҳамун пуштон сия, мисол ҳамин дигар бачаҳо ҳамаш ҳаминҷа. Чанд нафар? 40 нафар мара задагӣ маиб кардан. 40 нафар ҳамаша задагӣ ми? Ова, ҳамаша задагӣ. Прокурор ба жалоб накардед ми? Ки ба жалоб кунем охир? Дар чанд ҷо жалоб кунем, чанд ҷо ягон результат, ягон. Оиди ҳуқуқҳои инсонӣ ба чӣ? Вошам кардагим, ҳама ҷошам кардагим, ягон результат нашуда. Дар додтон ҳеҷ ка нарасида? Ҳеҷ ка ба домо нарасида. Шумо задагиҳо, ҷои задагиҳо нишон дода метавонед? Кай нишон диҳед? Ҳам ҷое ки дар кора ишон аст. И паёи дубинка? Дубинкаву шатаву мушнам чам зебриш та задагӣ она. Ҳам 40 нафара чӣ хел гуфтониста задагӣ она. 30-40 нафар ҳамҷо ҷамъ шудагӣ. Ва приказ нам худаш ҳам мара маиб кардан.